Ekal. Hajvali. Era bom se dá um nerf. Valeu! Valeu! Tamam tamam. Ya es. Echo. Hajvali. É, bateu!